ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае, ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан, ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен, ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳастае бародарон, Лада Приора ҳастае, ки соли бароишаш 2007 солае, ки бензин газаш кор мекунад. Абиё моторош 1.16 клапана, коробкаш механикае, сайсияи мошин мегӯяд нахаду. Танировка ҳуҷҷат мегӯяд то моҳи март дорад. Хадавои кадаги чашкош, стойкош мегӯяд нав ҳастае. Радной краска, мокри асфалт, баллонош мегӯяд 60-50%, 4 диска дорад. Инам хел сайсияе. Камтар мелиш мегӯяд кор дора мегӯяд, камтар электрони кор дора мегӯяд, нагуфтиян кори электрикия мегӯяд. Намедонӣ рахай пеш усто мебарем, барое ки ҳеҷ канистра мега ҳай кунад, ба ҳам хотир фурӯхтасиян. нархи мошин мегӯяд арзон 25 000 сомонӣ ҳастае, бо муомилаам дорад. ин мошин қарор дорад дар тарафҳои 5 ба ноҳияи 5 қарор дорад. 25 000 сомонӣ ҳастае, мега бо муомилаи хун дорад. номерошро нависида ҳастае, метавонед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. мелечофа кор фақат кори компютери электронӣ. бо арзона мекунем, мега дар ҳамин рақамҳошон занг занен, савдо када метиҳанд. агар шумо дам хали мошинои фурӯшии хона, замин бошад барои фурӯхтан, сурат маълумотшро мекунем, мо фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бародарон, ваз 21099 ҳастае, ки соли бароишаш 2000 солае, ки судишуриш бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мегӯяд простой 1.6 литра, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ваз 21099, мошинчаи молодёжни нахаду. 4 дискаҳои закасной, 4 баллонаи 60-70%, салоншам тоза, радной краска, магнитофон, ҳамаш кор мекунад. мошинча молодёжна ме какнада мега, солошна сум наракурай, мефурӯшад бо нархи 12 000 сомонӣ, бо ягон сум дига муомила мешавад. кадоми шумо дӯстон, агар ҳамхали ваз 21099 хайданӣ бошен, ина 12 000 сомонӣ бо савдош дар назди капоти мошин. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. номерошро мегафон ҳастае, марама тамос гиред. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бародарон, Daewoo Leganza ҳастае, ки светои серебристи, соли бароишаш 1997 солае, ки бензин газ ҳарж кор мекунад. абиё моторош 1.8 литр, коробка механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахаду 1 сола ҳуҷҷат дорад. ҳамаш соза мегӯяд омада аз пеш бинед, сирошна мегӯяд сум наракурай, мефурӯшем. нархи мошин мегӯяд 10500 сомонӣ ҳастае, бо ягон сум арзон мекунанд, неки бисёри бад не. камтар арзон мекунем, мегӯяд 4 диска, 4 баллонаи 60-70%, мошин мегӯяд нахаду 10500, ба телефон мегӯяд арзон накунен, омада аз пеш мегӯяд бинен, ягон сум муомила мешавад. танҳо одамони харидор мегӯяд беҳуда нороҳат накунен. 1 сола ҳуҷҷат. ин мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. номерошро кор мекунад, марама тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ мо ҳастае дӯстони азиз, Toyota Corolla ҳастае, ки светои серебристи, соли бароишаш 2008 солае, ки судишуриш бензини холияе. абиё мотороша простой 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикае, сайсияи мошин мегӯяд нахаду. мошин 4 диска, 4 баллонаи соза, 4 электропакет, кондитсионер, 4 диска дорад. мошин мегӯяд хеле светои серебристи, нахаду. номеро транзит омада, агар харидор бошен, омада аз пеш бинен. нархи мошина мегӯяд 66 000 сомонӣ гуфтасиян, бо дар назди капоти мошин ягон чи муомила мешавад. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахт. нархи мошин 66 000 сомонӣ. кадоми шумо ки харидор бошед, номерои вавилоншо нависта ҳастае, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гиред. бензини холи 2008. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, гов, мол, телефон, чизе ки набошад барои фурӯхтан, метавонед ки адрес, маълумот, телефон ва суратошро гирифта рӯй мо дар видеои оянда инам хел эълонда мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бародарон, Opel Hatchback ҳастае, ки светои сафед, соли бароишаш 1998 сол гуфтааст, ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробка механикае,
сайзтари мошин мегӯяд ҳолати хуб дай. 98 сол гуфтиян хабу инаша аниқ када мегирен Opel хетчбек светои сафед 4 балонаи средни 4 ҳаму калпакои худаш астае магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин мегӯяд нахадоса хай камудиша нафтиян агар шумо маъқул када бошем пурра маълумотша мегирем. нархи мошина бардо 27000 сомонӣ гуфтасан. агар харидори канкӣ набоша мегӯяд ай назди капот ягон чи муомила мекунанд. ин мошин дар шаҳри Бухтар Қурғонтепа қарор дорад. 27000 сомонӣ марамат дига маълумоти пурраша аз номери 918 навистагиаста метавонед гирен. агар шумо ягон мошин хар бошем бардо дар комментари навистаги кадом марка ба шумо даркор астем. мо агар ёфтем албатта ба шумо пешкаш када яъне ки мемонем ва лайкотона гузоред навора подлиса кунед. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи бадрон Daewoo Nexia астае ки светои серебристи соли барои 1996 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.5 литри экономия мега соҳибшон 10 литр газда мега 140 км мега гарантикати мегардад. 10 литр газда 140 та мегардад. 1 сола ҳуҷҷат аккумулятораш пачкай балонша мегад навай. обши мошин мегад бе расход бе камбудӣ ҳамаш расходош кадагиай. 4 калпакои заводской 4 балонаи пачка аккумулятор нав 1 сола ҳуҷҷат газ мега 10 литр 140 км. нархи мошин мега 13500 сомонӣ аст. бо ягон чи муомила мекунем яъне ки омода аз пеш бинед ба телефон мега савдо накунед. 13500 мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерои дута рақамошон аста рақамои WhatsApp ва рақамои дигаришон кадомишон кор мекунад дар аввал тамос гирифта пурра маълумотро аниқ када гиред. марамат. мошини фурӯши навбатӣ астаи бадрон Mercedes-Benz C-классае ки сечкаи сиёҳ соли барои 1996 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотор 2 литрае. коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд электропакет обогрев сидени хоб мошин мотор 100% мега хадавои кадагӣ 4 диска дорад. электропакет подогрев сидени мотор бетари хадавои 4 диска. мошин мегӯяд нахадоса балон шуда аст. мошина омада аз пеш бинен яъне ки маъқул туршава арзон када метиҳем. нархи мошина мега 33000 сомонӣ гуфтасан. савдо мешавад. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. кадоми шумо бардор хаданасе номерои билайншон навистагиаст. аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гирен. шумо дар махали мошинаи фурӯшӣ бошад сурат маълумот адрес шарои кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. фарқ надорад хонаҳай мошинай гомолай ягон компютерай чизе ки набоша барифта намихе рекламада мегузорем. мошини фурӯшӣ астаи бадрон бояд тагига аста Mercedes-Benz C-классае ки сечкаи объёмни инам хеле серебристи свет соли барои 1998 солае ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензини холияе объем мотораш 1.8 литре коробка механикаи сайзтари мошин мегӯяд нахаду нашод ҳуҷҷат тонировка ягон чи нагуфтиян инаша пурсида мегирен 4 диска 4 балонаи 80% электропакет чихолои нав ҳамаш 100%. мошин бадора объёмни классикаи бениҳоят тоза мега неки нашод амин хадавои тонировка ҳуҷҷат ягон маълумот нанавистиян инаша аниқ када мегирем. нархи мошина мега 58 та гуфтасе одамони конкрет набоша мега харидор ягон сумша мегзарен дар назди капоти мошин. танҳо дар назди капоти мошин ба телефон мега савдо накунед ва савдо ҳам намешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо TCL метавонед аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ астаи бадрон Opel Astra F астае ки дар кузофи седан светои намхели кабуд соли барои 1995 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. объем мотор простой 1.6 литре коробка механикае ҳолати мошин мегӯяд нахаду мотор простой 4 калпак 4 балонаи 70% дароручной чихолои нав магнитофон кор мекунад. мошини хари конкрет набоша мега аз пеш омада бин мега соҳибаш ягон чи арзон када метиб. хай камбудии мошина нафта барои ҳамин чи мошине ки мо момодаги ҳастем бо як бор дига аз соҳибашон пурсида гирен. нархи мошин 23000 сомонӣ гуфтага аст. неки нашуд арзон кадан ягон маълумот нанависад. неки хай мумкин дар назди капоти мошин ягон чи арзон кунанд. нархи мошин 23000 сомонӣ инаша дар територияи Душанбе қарор дорад. номерошо мегафон аст. аз ҳамин рақамҳо метавонед дига маълумоти пурраша гирен. дӯстон аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона гузорем ва серикаи навори моро дар WhatsApp имотон подлиса кунед.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадорон Daewoo Tico ҳастае ки светои сафед соли барои 6 1996 солае ки 34 бензини холия объем мегӯяд простой экономи 1 литраи коробкааш механикае системаи мошин мегӯяд нахаду то моҳи апрел мегӯяд ҳуҷҷат дорад бензини холия мегӯяд мошин мегӯяд нахаду 4 баронаи 674 калпак магнитофон электропакет ҳамаш кор мекунад мошин мегӯяд нахаду 96 сол бензини холӣ 1 литри простой мотор коробка механика мошин қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода срочно мегӯяд мошина мефурӯшад бо нархи 12500 сомонӣ бо арзонтар муомилаи хубам дорад мошинхари аниқ бошад мега маъқул шуда бошад омада аз пеш мошини мана бинед арзон карда метия мега соҳибшон 12500 мошин дар шаҳри Турсун Зода регарда қарор дорад номерашон тисел марама тамос гиред мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадорон Toyota Corolla ҳастае ки соли барои 6 2001 солае ки бензин газ ардаш кор мекард моторош экономни простой 1.3 литрае бензин газ мотор 1.3 литр коробка автомат системаи мошин мегӯяд нахаду мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 диска 4 баронаи 80% кондитсионер электропакет мошин мегӯяд фақат камбудиш ҳамине ки камтар мегӯяд нарӯшка кор дорад яъне краска мекунад ҳамхеле кору камтар нарӯшка мегӯяд аз берун кор дорад не ки ба ҳам хотир мошин нархаш арзонакай нархи мошин мегӯяд 35000 сомонӣ ҳастае бо муомилаам дорад мегӯяд омада аз пеш бинед монитор магнитофон задни камера ҳамаш кор мекунад коробкаш автомат дига ҳама ҷои мошин мегӯяд как надара мегӯяд тоза фақат нарӯшка камтар кор дорад хай корша хитор мекунед нархи мошин 35000 сомонӣ ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен барадорон рафта бинед муомила мекунанд номерои телефони мегафоншон нависта каста аз ҳамин рақамҳои дига маълумотша гиред лайкҳои бепултона гузоред ва силкаи навора дар WhatsApp имо чизи доред подписа кунед мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадор ятаига ҳастаи Daewoo Nexia ҳастае ки светои сафед соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад мотораш простой 1.6 литраи коробка механика системаи мошин мегӯяд нахаду 4 балонаи средни аккумулятори нав магнитофон электропакет мошин мегӯяд хай нахада дига маълумоти пурра мегӯяд телефон кати мегӯяд чақчақ мекунем нархи мошин барадор 10000 сомонӣ гуфтааст ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат мошини хари конкрет набоша мегӯяд наличи бо ягончи муомила мегӯяд бисёри баъд не камтар муомила мекунанд будам баъдоне ки Nexia 10000 сомона сирох кард ина ба шумо вариант дар шаҳри Ваҳдат 10000 сомонӣ номерошон яъне мегафон ҳастаи барадорон аз ҳамин рақамҳо дига маълумоти пурраша занг зада гиред шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира бошад сурат маълумотшоро ки рекламада мегузорем ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.